барои нест кардани ҳама намуди дардҳо ширкати шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. суроға шаҳри Москва. инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба шифофармо муроҷиат кунед. эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали Юрист TJ муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳаматон як ахбороти нава мерасонам ва оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбирам мефаҳмонам. видеоро то охирша тамошо кунед ва дар канал обуна шидана фаромӯш накунед. ҳукумати Федератсияи Россия созишномаи ҳамкорӣ бо Тоҷикистон дар бахши таъмини нафақаро тасвиб кард. яъне ки тасдиқ кард аллакай ҳукумати Россия ки рӯзҳои наздик ин қонун ба имзо мераса оиди гирифтани нафақа аз ҷониби муҳоҷирони меҳнатие ки дар Федератсияи Россия кор ва фаъолият мекунанд. созишнома аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Россия тасдиқ шуд ва ин лоиҳа пешниҳодшуда рӯзҳои наздик ба тартиби муқарраршуда ба Думаи давлатии Федератсияи Россия пешниҳод мешавад. ҳукумати Федератсияи Россия таваққуфномаи ҳамкории Русия ва Тоҷикистон дар заминаи таъмини нафақаро тасвиб кард, гузориш медиҳанд дар ин хабарнома. ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар Россия кор ва фаъолият мекунад ва ҳуҷҷатгузориҳош қонунӣ мебошад, ба ана ҳамон шаҳрвандон нафақапулӣ ҷудо карда мешавад ва нафақапулӣ аз рӯи собиқаи корӣ ҷудо карда мешавад. ин созишнома барои шаҳрвандони Россияро ҳам тааллуқ дорад. яъне ки шаҳрвандони Россия ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон кор ва фаъолият мекунанд, ҷумҳурии Тоҷикистон низ барои ӯ шаҳрвандон нафақапулӣ ҷудо мекунад. мегзарем ба қисми дигар мавзӯъ, оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призиви баҳорӣ шурӯъ мешавад аз 27 март ва 27 май фармон мебарояд официально даъват кардан ба анҷом мерасад. ва бисёри нафарҳо савол пешниҳод мекунанд ки оё ростае ки даъваткуниро продлит кардагиянд, ё бо савол метиҳанд ки оё рост аст ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ яксола шидагия. не бародарои азиз, чӣ хеле ки пеш буд, мисол мегирем аз моҳи 27 март то моҳи мая ва агар тирамоҳиша дар назар бигирем аз октябр то ноябра ҳамун хемондагие. вале яксола гуфта шумо хато нафаҳмед. ин яксола гуфта ҳамуро дар назар доранд ки ҳама рӯза ҳама моҳа шаҳрвандоро даъват мекунанд барои ба қайдгирӣ. яъне ки ба военкоматҳои ноҳия шуморо даъват мекунанд, мефаҳманд ки оё шумо ба хизмат даъват шавен ё ки ягон асоси озод шудан аз хизмат дорен. танҳо барои номнавис кардан даъватон мекунанд, халос. ва хоҳиш мекунам дар ҳамин мавзӯъ дигар савол натиҳен, видеоро ба анҷом мерасонем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.